Ҳамин охириша зад. Дуруд ба шумо, дӯстони гиромӣ. Барномаи баъди бозӣ аст ва тавре дидем, дастаи мунтахаби Тоҷикистон бо ҳисоби 2-1 аз Ҳиндустон мағлуб шуд. Агар мо гуфта бошем, ки бо ҳисоби 4-0 ва шумо гуфтед, ки 3-0 мо ғалаба мекунем ва ман ҳатто умедвор будам, ки бо кадом натиҷае набошад ғалаба кунем, ин тавр нашуд. Ба ҳар нав бозии футболбозони дастаи мунтахаби Тоҷикистон то дақиқаи 20-ум тавре ба роҳ монда шуд, ки гӯё ки онҳо футбол бозӣ накардаанд, ҳам ту ба майдон омаданд. Шумо чӣ мегӯед? Ба ғайр аз ки бозингарон ҳамдигарфаҳмӣ байни онҳо набуд, боз дар аввали бозӣ пай дар пай дарвозабон хатоҳо карду сабаби голи якум ҳамон шуд, ки баъд аз хатогиҳои дарвозабон ба дарвозаи мо голи, гӯем, автогол заданду ба ҳисоб ба пеш баромаданд тими миллии Ҳиндустон. Пешаки ман ба шумо нагуфтам, ки набудани Рустам Ятимов то кадом дараҷа барои мо имрӯз хатар эҷод мекунад. Ҳамин хатарро мо ҳам дидем. Муҳофизатгарони мо ҳам бисёр суст бозӣ карданд. Аз тарафи дигар, агар ба бозӣ, ба рафти бозӣ нигоҳ кунем, ҳар бозигаре, ки дар ҷои худаш бояд бозӣ мекард, бозӣ накард. Дар ҳақиқат дар футбол як сухан мегӯянд, ки дарвозабон ин ними команда аст. Вақте ки дарвозабон бозии боваринок нишон медиҳад, чӣ хатти ҳимоя, чӣ хатти нимҳимоя бозии худро, гӯем ки, нағз бозӣ мекунанд бозингарон. Афсӯс, ки дар ҳамин бозӣ дарвозабони мо бисёр асабонӣ буд. Намедонам, аз сабаби чӣ хатогиҳои пай дар пай кард. Агар бубинем, агар Муҳриддин Ҳасанов баъди он ки аз Персиполис як голи ҳайратовар сар дода буд дар Лиги чемпионои Осиё, баъди ҳамон бозиаш он қадар хуб ҳам нест. Ҳатто дар бозии дастаи Истиқлол бубинед, ки Стошич баъди баргаштанаш чӣ гуна меистад ё ки намеистад. Истиқлол фақат Стошичро истифода мебарад. Ин ҳам як сабаби, гӯем ки, нобоваринок бозӣ кардани дарвозабон ҳамин ҳам аст, ки ӯ таҷрибаи бозӣ надошт. Ин ҳоло хатое ҳаст, ки мо ҷо дидем. Биёед, ба голи аввал таваҷҷӯҳ мекунем. Голи аввал чӣ гуна ба дарвозаи дастаи мунтахаби Тоҷикистон зада шуд? Ин ҷо партоби бисёр дур иҷро карда шуд. Муҳофизатгарони мо ва ин зарбае, ки ҳоло инҷо бибинед, ба муҳофизатгари мо бархӯрд ва тӯб, дӯстони гиромӣ, вориди тӯри дарвоза гардид. Аммо ин тӯбро ба ҳам чизе ки набошад ба бозингари ҳиндустонӣ Али ан шабоҳат доданд. Аммо бибинед, баъди зарбаи капитани дастаи мунтахаби мо маҳз тӯб ба Кароматуллозода бархӯрд. Кароматуллозода дар ҳамин бозие, ки мо гумон кардем, ки имрӯз бозии хуб нишон медиҳад, аммо вақте ки ман намефаҳмам, ки Ваҳдат Ҳаннонов ҳаст, чаро бояд Кароматуллозода дар майдон бошад? Баъди баромадане бинед, маҳз Ваҳдат Ҳаннонов чӣ қадар бозии мо хуб шуд дар ҳамон канор, вақте ки ба ҳуҷум ҳам мерафт, зарбаҳо буромад, ду зарба зуд зад. Рости гапро гӯям, ман ҳам намефаҳмам. Ба ин савол хуб мешуд, ки сармураббӣ ҷавоб медод, чаро ки бозии Кароматуллозодаро ман дар чемпионати дохилӣ дида будам. Дар бозии охирон Равшан бо Панҷшер ӯ чанд хатогиҳои ҷиддӣ карда буд ва дар кадом асос, бо кадом чиз ӯро ба ҳайати асосӣ монданд, ман намедонам. Ба ин савол ҷавоб дода наметавонам. Баъдан бибинед, дар хатти дифоъ ку аллакай мо ин иштибоҳе, ки ҳоло гол хӯрдем, ва биёед, ба голи дуввум ҳам таваҷҷӯҳ мекунем, чӣ гуна ҳуҷуми зебо аст ва боз иштибоҳи дарвозабон аст ва боз зарбаи ин навбат Сандеш Ҷинган ва ҳисоб 2-0 мешавад. Ба муҳофизатгарони мо нигоҳ кунед, чӣ қадар зиёд ҳастанд. Ҳоло як лаҳза инҷо партоб иҷро мешавад ва аз байни ҳамаи ин муҳофизатгарон Сандеш мегузарад ва тӯбро ворид тӯри дарвоза мекунад. Яъне хатти дифоъе, ки мо як замон мегуфтем, ки ҳоло беҳтарин хатти мудофиаи мо бо ҳамин Ваҳдат Ҳаннонов, бо Манучеҳр Сафаров, бо Аҳтам Назаров, Бо Зоир Ҷӯрабоев хуб аст, имрӯз хуб набуданд. Дар 20 дақиқаи аввал умуман футболи дастаи мунтахаби Тоҷикистон футбол бозӣ накард. Афсӯс, ки дар ҳамон ҳолатҳое, ки дар хатти ҳимоя бисёри бозингарон мешаванд, онҳо як хатогии ҷиддӣ медиҳанд, онҳо бо бозингар бозӣ намекунанд. Ва дар ҳамин голи дуюм мо дар наворҳо мебинем, ки чор нафар бозингари мо, гӯем ки бекоранд. Бебозингар. Бебозингар. Онҳо фақат мавқеъро маҳкам карданду, лекин бозингаронро ба идораи худ ё ба назари худ ҳатто панҷ нафар. Инҷо бибинед, Шериддин Бобоев ҳам хеле кӯмак кард имрӯз ба муҳофизатгарон, вале Шериддин Бобоев дар ҷои худ бозӣ накард. Ҳуҷумкунандаи марказӣ аст, аммо ӯро дар канори рост гузоштанд ва аз ҳамин бибинед, ки дар вақти ҳуҷумҳоямон ҳаволо биёед, ба ҳамон лаҳзае таваҷҷӯҳ мекунем, ки ҳуҷумкорони мо аз канори рост ду нафар дар як ҷо буданд. Партоб иҷро мешавад, касе аз тарафи чап нест, ки тӯбро ба тӯб зарба занад ё ба дарвоза тӯбро занад. Вале голи задаи мо ҳам фавқулода хуб буд. Шаҳром Самиев бисёр худаш ҳам моҳирона кор кард. Инҷо аз он сар шуд, ки Эҳсони Панҷшанбе аз як нафар гузашт. Вале ман дар ҳамин бозие, ки ҳоло инҷо дидем, қисми аввали вохӯрӣ барои футболбозони мо бисёр хуб набуд. Хуб набуд аз чӣ? Ягон нафар бозингар аз худ маҳорате нишон надод, ки мо ӯро таъриф кунем. Масалан, Эҳсони Панҷшанбе. Эҳсони Панҷшанбе ҳам худро ҳамин хел нишон дод, ки беҳуда аз Суғдиёна ӯро ҷавоб надодаанд, ман фикр мекунам. Ва имрӯз мавқеаш дар маркази майдон дар, гӯем, дастаи мунтахаб хуб нест. Дар ҳақиқат, шумо рост мегӯед. Ба ғайр аз ҳамин, гӯем ки ҳолате, ки бозисозӣ карданд, ду голи ҷавобиро заданд, аз ин зиёд дигар мо ҳаракатҳои, гӯем, дастаҷамъиро надидем ё ҳаракатҳо ё комбинатсияҳое, ки ба вазъиятҳои хатарнок орад, онро надидем. Афсӯс, ки фақат дар ҳамин ҳолат онҳо як ҳаракати хуб нишон доданд, голи ҷавобиро заданду, лекин ин кам буд. Ман ба назари ман, ки инҷо бояд ивазкунии бозигарон аз курсии эҳтиётӣ барвақт шурӯъ мешуд. Аз қисми дуюм аллакай бояд шурӯъ мешуд, чунки ба ҳар нав қисми дуюми бозӣ аз қисми якумаш фарқкунанда буд. Футболбозони мо ба пуррагӣ дар хатти ҳуҷум буданд ва тӯбро бештар дар ихтиёр доштанд, аммо зарбаи охирӣ набуд. Ин ҳам рост мегӯед, лекин он бозингарон, ки дар ҳайати захиравӣ буданд, ҳоло мо онҳоро тамоман надидаем, бозии онҳоро надидаем ва баҳо додан ба бозии онҳо хеле душвор аст. Мисол, Ҳамроқулов дар чанд бозиҳо аз захира мебарояду, ба ғайр аз ҳамон бозиҳои ҷоми, гӯем, Осиё, ки дар ҳамон ҷо бо сараш гол зада буд, баъд аз он дар ягон бозӣ ягон вазъияти хатаровар намеорад. Бозӣ, гӯем, ки на он қадар боваринок нишон медиҳад чун ҳуҷумчӣ. Баромадани Рустам Соиров то кадом дараҷа ба дастаи мо кӯмак кард? Боз ҳам агар бозии Рустам Соировро гирем, ман намефаҳмам, ӯ дар бозиҳои пештар чун бозингари, гӯем, марказӣ, ҳуҷумчии марказӣ баромад мекард. Дар ин бозӣ ӯро ба, гӯем, хатти нимҳимоя аз канори майдон гузоштанд. Аз ҳамин сабаб ӯ камтар сус бозӣ кард ва зарбаи 11-метрае, ки ӯ зад, ин тамоман зарбае, ки намедонам. Ҳоло биёед, як лаҳза ҳамин зарбаи 11-метраро мебинем. Қисми дуюми бозиро ҳоло ба мо нишон медиҳанд. Ҳисоби 2-1 аст ва чӣ гуна мо имконият ёфтем, ки зарбаи пеналти кор кунем барои ин зарбаро задан. Хуб, партоб дар ҳақиқат ба Рустам Соиров партофта шуд ва ин ҷо Рустам Соиров бисёр моҳирона ҳам афтиду, ҳам хуб, ба ҳар нав 50 ба 50 буд, ё пеналти, ё не. Ин ҳолате, ки ҳоло мо мебинем, ҳамин тавр аст. Албатта, ман ҳам, ба фикри ман, мумкин ман хато мекунам, дар ин ҷо пеналти набуд, лекин новобаста аз он доварон хато карда бошанд ҳам, ба фоидаи мо хато карда буданд. Аз як ҷиҳат ин барои мо хуб буд, лекин афсӯс, ки аз ин вазъият истифода бурда натавонистему. Гӯем, зарбаи пеналтиро на он қадар хуб иҷро карданд. Бале, хуб, инҷо ВАР ҳам буд, шояд ману шумо иштибоҳ мекунем, дар ҳақиқат зарбаи пеналти буд. Гап дар бораи пеналти буд ё не, гап дар бораи ин намеравад, гап дар бораи он меравад, ки шумо дар дастаи мунтахаб бозӣ кардаед. Нафароне, ки зарбаҳои пеналтиро иҷро мекунанд, дақиқ ҳастанд. Масалан, хуб, аз давраи Помир сар карда мо медонем, ки ки зарбаи сахт буд, ки пеналти мезанад. Ҳоло бошад, инҷо бояд зарбаро кӣ мезад? Мо зарбазанҳои пеналти инҷо дорем дар ҳайат, худи Алишер Ҷалилов, худи хуб, Рустам Соиров, дидем, ки чӣ хел бозӣ карду чӣ гуна иштибоҳ кард. Инҷо оё иштибоҳ кардан мумкин буд дар ҳузури ин қадар мухлисоне, ки инҷо ҷамъ омаданд? Акнун агар қоидаи зарбаи 11 метраро гирем, бисёртар он бозингароне, ки боварии 100% доранд, ки ин зарбаро хуб иҷро мекунанд, ҳамон одамон ҳамин зарбаро ба даст мегиранду иҷро мекунанд. Мебинем, ки Соиров худаш тӯпро гирифту боварӣ дошт, ки голро мезанад. Афсӯс, ки ин зарбаро хеле Ҳоло ҳам ман мехоҳам, ки инҷо ҳамун зарбаи задашударо бинанд. Ин ҳоло ҳамун лаҳзае ҳаст, ки, бале, аввал капитани мо, на капитан, ин инҷо дигар нафароне ҳам буданд, ки ин зарбаро мезаданд. Аҳтам Назаров худаш ҳам зарбаи хуб мезанад. Ба назарам, инҷо дидед, дар ҳамин ҳолат Аҳтам Назаров меравад тайёр барои зарба задан. Шаҳром мегӯяд, ки ман бояд зарба занам ё чизи дигар, намедонам, инҷо ин худашон медонанд. Вале Рустам Соиров мегӯяд, ман худам пеналти кардам ва бояд худам пеналтиро занам. Ва ҳамин гуна иштибоҳ кард ва мо ба мағлубият дучор шудем. Аммо, дӯстони гиромӣ, дар мадори ин бозӣ, дар қисми дуюм, бозии футболбозони дастаи мунтахаби Тоҷикистон бараъло хеле ҳам зебо буд. Ҳарчанд дер баъзе таъвизҳо буданд, бозӣ хуб буд. Ба кадом хотир? 69 бар 31 дар тӯбронӣ, яъне дар ихтиёр доштани тӯб, зарбаҳо 9 бар 5 ҳамагӣ дар рафти бозӣ. Дар маҷмӯъ 13 зарба мо задем, ҳафт зарба, гӯем, ҳиндустониҳо, ки имрӯз ба ҳайси меҳмон дар Тоҷикистон ҳастанд, ва зарбаҳои кунҷӣ ҳам 10 зарбаи кунҷӣ задем ва чор зарба меҳмонон заданд. Аммо бубинед, ки мо ин қадар 10 зарбаи, масалан, кунҷӣ задем, маъзарат мехоҳам, зарбаи кунҷӣ задем, аммо мо зарбаи кунҷиро бояд заданашро машқ кунем ку ё ки донем, ки чӣ гуна бозӣ кардан мумкин аст. Масалан, дар баъзе ҳолатҳо, вақте ки бисёриҳо футбол бозӣ мекунанд, дастаҳои дигарро дар назар дорам, тӯбро мепартоянд, медонанд, ки шумо якдигарро, ҷои якдигарро эҳсос намекунем. Ҳар кас куҷое равад, бозӣ мекунад. Тавре ки гуфтем, ҳуҷумкунандаҳо ду нафар, се нафар дар канори рост ҳастанд, тӯб ба канори чап партофта мешавад, касе унҷо нест. Ин ҳам дар машқҳову тамринҳо кор бурда мешавад, лекин афсӯс, ки дар тими миллии мо ин кор бурда намешавад. Лекин буд як ҳолат, як ҳолат буд, вақте ки ба Алишер Ҷалилов тӯбро партофтан, ӯ зарба зад, бисёр ҷолиб буд, хуб буд. Барои чӣ мо зарбаҳои кунҷиро, масалан, ҳамин гуна иҷро накунем? Охир аз 10 имконият фақат як бор инро истифода бурдан хеле кам аст. Агар шумо ози оиди кори дигар дастаҳо гуфтед, ба хотири ман бозии Аҳал бо Регар омад, ки онҳо як зарбаро, зарбаи кунҷиро ду маротиба истифода бурданд, лекин якум маротиба натавонистанд гол задан. Дуюм маротиба бозингарони Регар бозингарони Аҳалро гум карданд. Онҳо баъд аз ҳамон зарба голи якумашонро бо сар зада буданд, агар дар хотир дошта бошед. Ин кори, гӯем, мураббӣ аст. Дар тамринҳо бояд як ҳар хел вазъиятро бояд хуб истифода баранд. Шумо аз кори сармураббӣ норозӣ ҳастед? Албатта, ман на танҳо баъд аз ин бозӣ, ман аллакай чанд барнома мегӯям, ки сармураббӣ хеле, гӯям, хатогиҳои бисёр мекунад, ки аз ҷиҳати ҳайати асосӣ, чи аз ҷиҳати иваз кардани бозингарон хеле хатогиҳо бисёр мекунад. Дуруст. Масалан, бинед, дар дастаи мунтахаби Ӯзбекистон Кападзе ба Ҷоми Ҷаҳон баровард, аммо ӯро иваз карданд. Ҳоло мураббии нав омад аз Бразил. Мо ба ҷои он ки Шегертро аз даста ҷавоб додем. Бояд ки меовардем ягон мураббии беҳтар, аммо муовинаш, оне ки ҳамеша ёвари сармураббӣ буд, гузоштем. Имрӯз ӯ қодир нест, ки бозии дастаи моро беҳтар кунад. Мо чанд соли охир ҳамин гуна бозӣ мекунем. Ба фикри ман, шарт нест, ки мураббии хориҷиро файрод кунанд. Он ҳозир мо дар он марҳила ҳастем, ки чӣ бозии дастаҷамъӣ надорем, чӣ бозигарон якдигарро намефаҳманд. Хуб мешуд, ки дар ҳамин марҳила як мураббии маҳаллиро мемонданд. Ҳам мураббӣ, мисол, малакаи худро зиёд мекард, ҳам бозингарон якдигарфаҳмӣ пайдо мекарданд ва ба фикрам, натиҷаҳои ҳозира бо ҳамин натиҷаҳо тамом мешуд, лекин дар оянда мумкин, ки ин мураббӣ ягон кори хуб мебурд. Дар ҳақиқат, мо, дӯстони гиромӣ, хеле зиёд дар бораи камбудиҳои зиёди дастаи мунтахаби Тоҷикистон гуфтем. Албатта, ин ба хотири он нест, ки мо касеро танқид карда бошем ё ки бигӯем, ки нисбати касе ғараз дорем. На, ин тавр нест. Мо барои он гуфтем, ки ин камбудиҳоро иҷро кунем, чун ба ман мегӯянд, ки вақте барномаи баъди бозӣ мо ба поён расида истодааст. Ман ҳам дар ҳамин ҷо барномаи баъди бозиро ба анҷом мерасонам. Дар пеш бозии Лигаи бартари Арабистони Саудӣ аст. Аннаср бо Криштиану Роналдо дар муқобили Аттаовун бозӣ мекунад. Ин бозиро тамошо кунед. Хуб, умед дорем, ки дастаи мунтахаби Тоҷикистон дар бозии ояндааш бо Афғонистон ба пирӯзӣ ноил мешавад ва бар Эрон ҳам зафар хоҳад ёфт. Хайр, шаби хуш.